кӯҳҳои баланду сарбафлок ва барфпӯш, боду ҳавои фораму салқин дар фасли гармо, дарёчаҳои пурҷӯшу хурӯши мусаффо ва табиати афсонавӣ. ин ҳама барои ташкили сайёҳати кӯҳӣ дар ин минтақа шароити мусоид фароҳам меоранд. инак мо тавассути роҳҳои ҳамвору ноҳамвори кӯҳӣ ва пулҳо расидем ба ҳамин гуна макони мувофиқ барои сайёҳати кӯҳӣ, аниқтараш ба деҳаи дашти мурғони ҷамоати деҳоти сурхоби ноҳияи Лахш. дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. айни ҳол мо қарор дорем дар яке аз мавзеъҳои зебоманзари ҷамоати деҳоти сурхоби ноҳияи Лахш, ки яке аз ноҳияҳои дурдастарин аз тобеи марказ мебошад. 95% ҳудуди ноҳияро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. ҳоло бошад мо ҳамроҳи як гурӯҳ сокинони ин ҷамоат тасмим гирифтем ки аз ана ҳамин мавзеъ, яъне аз назди яке аз шохобҳои дарёи Сурхоб ба ана ҳамин кӯҳ хатсайри махсуси сайёҳати кӯҳиро ташкил намоем. пеш аз оғози барнома мо аллакай хати сайрамонро ба нақша гирифтем ва бояд ки мо ана ҳамин мавзеъро дар ҳудуди то 2 соат тай намоем. дар дунё қариб нафаре нест ки бори ҳам асрори зебоиву ҳашамати кӯҳҳо диққаташро ба худ ҷалб накарда бошад ва тамошои табиати афсункорро аз қуллаҳои кӯҳҳо дӯст надорад. гузашта аз ин, кӯҳнавардӣ як василаи шиносоиҳои нав ва илҳом аз муоширати ҳамдигар аст. аз ин рӯ мо хатсайрамонро пеш аз ҳама бо шиносоии аҳли гурӯҳ оғоз намудем. хуб бинандагони азиз, айни ҳол бачаҳо аллакай омода шуданд. меравем, бо онҳо шинос мешавем ва баъзан сайёҳати кӯҳии худро оғоз мекунем. дар ин хатсайри сайёҳии кӯҳиамон моро сокинони ҷамоати деҳоти сурхоби ноҳияи Лахш ҳамроҷон Маҳмадшоев, ҷонон Асалов, Муқарраб Вализода, Хаёл Саймиддинов, Иноят Аҳлиддинов, Ғайратшоҳ Ҷумаев ва Мазори Кулулов ҳамроҳӣ мекунанд. хатсайри мо ҳамагӣ қариб 3 километрро ташкил медиҳад. нуқтаи оғози хатсайр 2000 метр ва нуқтаи интиҳояш бошад 2700 метр баланд аз сатҳи баҳр мебошад. хатсайри мо асосан аз пайроҳҳои тангу анбӯҳ бо нишебиҳои тӯлонӣ иборат аст. бинандагони азиз, бояд гуфт ки зимни сайёҳати кӯҳиамон моро яке аз сокинони ҷамоати деҳоти Сурхоб, Мазори Кулулов ҳамроҳӣ мекунанд. зеро ин нафар аз табиати ин мавзеъ, аз умуман аз мавқеи ҷойгиршавии ин минтақа хеле хуб огоҳ ҳастанд ва бинобар ҳамин ҳам мо ӯро барои сайёҳати кӯҳиамон роҳбалад интихоб кардем. тавре аз суҳбат бо ҳамроҳонамон маълум гардид, онҳо ҳар як пайроҳаи ин ҷойҳоро нағз медонанд ва бинобар ҳамин ҳам мо дилпурона бо роҳҳои нишондодаи онҳо пеш мерафтем. ҳарчанд дар бораи сайёҳати кӯҳӣ маълумот дошта бошем ҳам, аммо онҳое ки нисфи зиёди умрашон дар миёни ин кӯҳҳо гузаштааст, зиёдтар аз мо дар бораи бехатарӣ ва лавозимотҳои зарурияшон маълумоти хубтаре доштанд, зеро онҳо ин ҳамаро кайҳо боз дар амал таҷриба карданд. ногуфта намонад бинандагони азиз ки дар шароити дашту кӯҳсор ва махсусан он ҷойҳое ки аз омилҳои инсонӣ дур мондааст, беэҳтиётона гузаштан аз миёни буттаҳои анбӯҳу дарахтони сиршох боиси харош хӯрдани дастон ва ҳатто рӯй ва дигар узвҳои бадан мегардад. бинобар ин ҳар қадаре ки чашм мебинад ва чолокӣ ҳаст, дар ин гуна ҳолатҳо эҳтиёткор будан зарур аст. инчунин бояд таъкид дошт ки хатсайрҳои сайёҳати кӯҳӣ якчанд зинаи душворӣ доранд. аз инҳо хайкинг дар кӯҳҳои нисбатан ҳамвор, трекинг дар кӯҳҳои нишебиҳояшон тез ва шахбароӣ дар кӯҳҳои сангини рост сурат мегиранд.
хатсайри мо зинаи душворияш миёна яъне трекинг ном дорад. бисёре аз кӯҳнавардон ҳамин нав хатсайрро интихоб мекунанд, зеро бо омодабошии ҷисмонии мӯътадил метавон дар ин нав хатсайрҳо иштирок варзид. агар макони доимии зиндагии мо дар пастиҳои камтар аз 500 метр аз сатҳи баҳр бошад, пас баромадан ба баландиҳои нишебияшон тез ва ба масофаи тӯлонӣ тавсия дода намешавад. минтақаи лахш дар баландиҳои аз 1500 то 7105 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. ба ҳудуди ин минтақа яке аз се кӯҳи баландтарини тоҷикистон ки кӯҳнавардони ҷаҳонро мафтуни худ кардааст, қуллаи озодӣ бо баландии 7105 метр дар қаторкӯҳҳои Помир ҷой гирифта мебошад. ду қуллаи дигари баландтарини тоҷикистон, Абуалӣ ибни Сино, баландиаш аз сатҳи баҳр 7134 метр ва Исмоили Сомонӣ, баландтарин қуллаи тоҷикистон 7495 метр ҳамчунон дар қаторкӯҳҳои Помир ҷойгир шуда, аз лиҳози тақсимоти ҳудудӣ ба ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дохил мешаванд. аз ин рӯ дар баробари кӯҳнавардони хориҷӣ инчунин ба ин қуллаҳо кӯҳнавардони дохилӣ низ таваҷҷӯҳ доранд ва кӯшиш мекунанд давра ба давра сатҳи омодабошии ҷисмонӣ ва рӯҳиву равонии худро беҳтар карда ба кӯҳҳои нисбатан баландтари Тоҷикистон бароянд. асосан ҳамроҳони мо тавре маълум мешавад, дар фасли баҳор ҳангоми пухта расидани бисёре аз гулу гиёҳҳои шифобахши кӯҳсор ба ин кӯҳ ва дигар кӯҳҳои атроф мебаромаданд, ки албатта ин ҳам як намуди саёҳат аст. яке аз ҳамроҳони мо муддати зиёд аст ки машғулияти дӯстдоштааш сайру гашт ва кӯҳгардӣ дар диёри лахшонзамини баландкӯҳ мебошад. тавре аз суханрониаш ҳис шуд, манбаи илҳоми кӯҳбарояш маҳз кӯҳнавардони ҳирфавие ки зуд аз ин ҷойҳо гузар мекунанд гардидаанд. ӯ ба мо ин машғулияташро чунин шарҳ дод: бори аввал нест ки дар ин минтақа кӯҳнавардӣ карда истодам. ба дигар минтақаҳои ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, махсус дар вилояти Хатлони ноҳияи Муъминобод дар соли 2017 ба он минтақаҳо, ба он мавзеъҳо рафтам ва ба муддати 3 рӯз дар он минтақа аз манзараи баландкӯҳи Чилдухтарон дидан кардам ва барои кӯҳнавардӣ аз хурдӣ шавқу рағбати зиёд дорам ва бисёр мехоҳам ки дар кӯҳҳои ҳамин ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намуда ва сайёҳонро бисёр мебинам ва ба ин минтақаҳои мо бисёр сайёҳони хориҷӣ меоянд, махсусан ба қуллаи Исмоили Сомонӣ, ки дар ин минтақаҳои мо наздиктар аст ва аз ин кӯҳҳо баландтар аст. бисёртар аз Федератсияи Русия, аз Олмон, аз Британияи Кабир ва дигар давлатҳое ки масалан ба ин минтақаҳо меоянд, мо бисёр онҳоро аз ин ҷамоати деҳоти Сурхоб мебиёнд ва мо онҳоро мебинем, аз наздик ба онҳо шинос мешавем, бисёр аксҳо мегирем ва аз мо бисёр чизҳоро мепурсанд дар бораи кишвари мо, дар бораи давлати мо. аз мо бисёр минтақаҳои таърихиро аз мо мепурсанд. барои масалан агар мо ба ҳамин сайёҳӣ барои кӯҳнавардӣ бароем, бисёр аз ҷиҳати ҷисмонӣ махсусан ман худро дигар хел ҳис мекунам ва саҳархезӣ дигар мешавад, чусту чолокӣ дигар мешавад ва бисёр метавонем ба минтақаҳои зиёд сафар намоем. ин сайёҳӣ бениҳоят барои ман як шавқу ҳаваси зиёд аст. албатта душвор аст, вақте аз поён ба боло мо мебароем, баъзе душвориҳо дорад. вақте ки ба боло мебароем, мо бисёр табиати зебову бо ҳавои тоза дилнишинро мебинем, дигар хастагиро эҳсос намекунем. баъдан боз мехоҳем ки роҳи худро идома диҳем. албатта дар ташкил ва тай намудани хатсайри кӯҳӣ пеш аз ҳама баландӣ аз сатҳи баҳр ба ҳисоб гирифта мешавад. хатсайри мо низ лаҳза ба лаҳза аз сатҳи баҳр боло мерафт. ҳоло мо дар баландии камтар аз 2700 метр аз сатҳи баҳр қарор гирифтем. тамошобини азиз,
бояд гуфт ки ҳар қадаре ки мо ҳамин ба кӯҳ баланд мешавем ҳамон қадар манзараҳои зебо табиати дилфиреб пеши чашмонамон намоёнтар мегардад. ҳамин тавр не? бале, табиати ҳаминҷа зебоай, арчаҳои сарсабзу хуррам, баъд дар поён дарёчаи қаратан ба номи қаратан дар инҷа моҳиҳои гулмоӣ мешавад. яке аз шохоби дарёи сурхоб аст. бале, дар инҷа сурхоб ина намоянд чанде мо болотар меем, табиат бо зеботар хушрӯтар мешавад. дар инҷа ҳайвонои харгӯши ёбоӣ, кабги ҳилол, баъд ай дарандаго гург, шағол, рӯбо, бузои кӯҳӣ ҳам наздикай дар ин болотараш. аз ин баландӣ деҳаи дашти мурғони ҷамоати деҳоти сурхоб якчанд деҳаҳои наздику дур шохобҳои пурҷӯшу хуруши дарёи сурхоб ва худи дарёи сурхоб хуб намоён шуданд ки тамошояшон ба кас дар баробари нафас гирифтан аз буду ҳавои фораму салқини кӯҳсор ҳаловати дигаре зам менамояд. зиндагонӣ дар ин даштҳои фарроху доманакӯ, нӯш кардан аз оби яхини рудҳои мусаффо ва нафас гирифтан аз ҳавои муаттари боди табиати бои диёр сарчашмаи нерӯи тоза баҳри фатҳи қуллаҳои баланди мақсуд мегардад. дар ин миён маҳз муҳаббату самимият ба диёри баландкӯҳу барфпӯш замина мегардад ки ҳарчи бештар мо тарғибгари фаъол ва муаррификунандаи мавзеъҳои кӯҳии мамлакат бошем. манфиати кӯҳнавардӣ ба саломатӣ беш аз пеш аёнтар мегардад. аз ин рӯ ҳатто кӯҳнавардони ҳаваскор низ ҳамчун одамони дубора таваллудшуда аз кӯҳҳо мефароянд. инак мо аз рӯи нақшаи хатсайрамон ба ҷои таъиншуда расидем. ҳаво дар боло боз ҳам салқинтар шуд ва акнун ҳоло аз ин баландӣ қаторкӯҳҳои помир аллакай қадре намоён шуданд ва инак метавон ба осонӣ қуллаҳои исмоили сомонӣ ва озодиро ки аз мо дар масофаҳои 68 ва 80 километр ҷойгир шуданд тамошо кард. тамошобинони азиз, ин ҷо мерасем ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯзаи сайёҳии кӯҳиамон ки дар мавзеи ҷамоати деҳоти сурхоб доир гардид. ва бояд гуфт ки аз ин мавзеъ тамоми табиати хушманзари гирду атроф ба пуррагӣ намоён аст ва ҷолибияти дигари ин мавзеъ дар он аст ки аз ин ҷо баландтарин қуллаи тоҷикистон исмоили сомонӣ бо баландии 7695 метр намоён мегардад, ҳарчанд аз ин ҷо дар масофаи 78 километр ҷойгир бошад ҳам. ин ҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатӣ барномаи сайёҳӣ варзишӣ. ба умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр.